дуруди бепоён бо шумо ҳастам. қоқшинос Ширин. ба ҳамагон маълум аст ки ба муносибати 30-солагии ҷашни истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аз тарафи парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв яъне амнистия қабул гардид. ва ман дар видеои пештарам камтар равшанӣ андохтам ва гуфтам ки қонун дар бораи афв вақте ки дастрас ба мо шуд, ман ҳатман ба шумо пешкаш мекунам ки аз куҷо онро ёфта хонед ва нафароне ки савол додед, албатта ки сарфам намеравед, аз куҷо ёбед, ман ба шумо ҳозир мефаҳмонам ва метавонед бемалол ҳатто ба телефони ҳамун мобилӣ даромада дар Яндекс ҳамун қонунро ёфта хонед. қонун иборат аз 22 модда аст. 22 модда дорад ва шумо метавонед ки ҳамун моддае ба шумо дахлдор бударо ёфта хонед. Масалан дар Яндекс медароем, менависем қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв. Дидед аллакай баромад, чунки бисёр истифода ман мебарам, менависам дар худаш мебарояд. мана қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв дар Яндекс мана навистем, зер мекунем. Дидед анамихел дар телефони мобилиам мешавад. вақте ки зер кардед ҳамин саҳифа баромад, ҳамин якумашро аз боло зер мекунед. мана қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв зер мекунед. дидед ки маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон мебарояд. баъдан чӣ кор мекунед? ба қонуну қарорҳо, мана дар ҳамин саҳифа дидед навишта шудааст қонуну қарорҳо, ҳамуна зер мекунед. вақте қонуну қарорҳо мана зер кардед, аллакай бинед ки баромаданд. қонуну қарорҳо, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв. дидед вақте ин баромад, чӣ кор кардан дар кор? ана ҳамин матни пурра. дидед мана ҳамин матни пурраро зер мекунед. вақте ки зер кардед, бемалол анамо қонуне ки дар бораи афв аст, амнистия, ҳамин сентябр 2021 сол ана пурра мебарояд. дидед аз модда 1 сар мешавад, яъне ин қонун 22 модда дорад. шумо бемалол метавонед ки ин қонунро худатон хонда истифода баред. ба забони тоҷики сода фаҳмонда дода шудааст. агар нафароне ки сарфам намеравед, яъне ки бисёр терминҳои юридикӣ ба баъзе инсонҳо нофаҳмо мешавад, вақте ки сарфам намеравед, марҳамат дар поёни видео саволи худро нависед, яъне саволи худро бехато нависед ки то ки ҷавоби хато нагиред, яъне мушаххас конкретна саволи худро нависед, ҷавоб мегиред. ғайри нафароне ба ман савол додед ки оё ба саволҳои шумо ман метавонам ки тезтар ҷавоб диҳам. ман имконияти тезтар ба саволҳои шумо дар ютуб дар комментария тезтар ҷавоб додан имконият надорам. фақат вақте ки шумо саволи худро нависед, ман вақт пайдо мекунам, ҳатман ба саволи шумо ҷавоб менависам. дар канали ман дар ютуб ягон савол беҷавоб намемонад. чӣ қадар вақтам гузарад, ман ҳатман ба ҳамон савол ҷавоб менависам. ғайри ин ҳаминро гуфтаниям ки нафарони зиёд савол додед оиди моддаи 307 қисми 2, 319, моддаи 200, яъне моддаи 189, 187 ва нафароне ки наздикони онҳо, яъне кофтуков эълон шуданд, розис эълон шуданд, нисбати чунинҳо саволҳо додед, ман ҳатман вақт меёбам дар поёни ҳамин видео худам дар комментария менависам, то ки пурратар ба шумо маълум шавад. чунки ҳозир ман агар як ба як ин моддаҳоро хонда бо қисмҳояш ба шумо фаҳмонам, ниҳоят вақти зиёд меравад, имконият нест, видео дурбадароз мешавад. барои ҳамин чӣ саволе дода бошед, ман ба ҳамон саволи шумо мушаххас ҷавоб хоҳам дод. ва ҳаминро гуфтаниям ки нафароне ки айни ҳол наздикони шумо дар таҳқиқ ё тафтишоти пешакӣ ё тафтишоти судӣ, яъне ки нисбати онҳо рафта истодааст, нисбати онҳо низ ҳамин қонун татбиқ карда мешавад. фақат шумо савол нависед, ман саволи шуморо хонда ба саволи шумо ҷавоб нависам.
баъдан имконият нест ки ин 22 моддаро ман як ба як хонда ба шумо фаҳмонам. фақат саволи худро нависед, ман ба саволи шумо мушаххас ҷавоб мегардонам. дар амони худованд бошед. Бо шумо буд ҳуқуқшинос Ширин.